ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, наши навбатии барномаи иттилооти навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. Дар студия Соро Холихназарова. сафари расмии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурии Фаронса идома дорад. 13 октябр маросими истиқболи расмии пешвои миллат дар назди қасри Елисей оғоз гардид. барои истиқболи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саҳни ҳавлии қасри Елисей бо парчамҳои ҳарду давлат идона ороста шуда горди фахрӣ саф кашида буд. меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро президенти ҷумҳурии Фаронса муҳтарам Эммануэл Макрон гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. баррасии масоили ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷониба дар мулоқоти хосаи сарони давлатҳо оғоз гардида дар музокироти васеъ бо иштироки ҳайатҳои расмии ду кишвар идома ёфт. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳамкории самарабахши машваратҳои сиёсии байни идоравӣ, тавсеяи ҳамкории бештар дар бахшҳои мухталифи энергетика, металлургия, саноати сабук ва химия, мошинсозӣ ва истихроҷи канданиҳои фоиданокро баррасӣ карда, онҳоро самтҳои афзалиятноки ҳамкории ду кишвар номиданд. имкониятҳои васеъи ҳамкорӣ дар соҳаҳои нақлиёти логистикӣ, телекоммуникатсионию электронӣ, кишоварзӣ ва рушди инфрасохтори туризм низ муҳокима карда шуд. зимни баррасии масъалаҳои ҳамкорӣ инчунин ба ҳалли мушкилот вобаста ба пандемияи коронавирус ки ба рушди муносибатҳои ҳамкорӣ таъсири манфӣ расонид, таваҷҷӯҳи хоса зоҳир гардид. муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва ҳамкории сармоягузорӣ самти муҳими робитаҳои ду кишвар номида шуд. таъкид гардид ки ҳар ду кишвар имкониятҳои фарохи афзоиши ҳаҷму молу маҳсулот ва фаъолгардонии сармоягузориро доранд. ба иштироки фаъоли ҷониби Фаронса дар азнавсозии инфрасохтори фурудгоҳ ва аэронавигатсия, рушди бахши энергетика, хатҳои интиқоли барқ, соҳаи тандурустӣ ва дигар самтҳои барои ҳарду ҷониб манфиатдор баҳои баланд дода шуд. дар ин зимн ҳамчунин ба иштироки ҷониби Фаронса дар амалисозии ислоҳот ва мукаммалсозии системаи бонкӣ ва молиявии Тоҷикистон таваҷҷӯҳ зоҳир гардид. таъкид шуд ки ифтитоҳи намояндагии агентии Фаронса оид ба рушд дар Тоҷикистон метавонад барои ҳамкории васеъ ва татбиқи босамари ҳадафҳои рушд мусоидат намояд. фаъолгардонии шӯрои соҳибкорони Тоҷикистону Фаронса ва ассотсиатсияи ширкатҳои медефи Фаронса аз имконоти дигари ҷоноб кардани ҳамкорӣ дар соҳаи тиҷорату иқтисод муҳим номида шуд. аз омодасозии харитаи роҳ оид ба рушди ҳамкорӣ байни кишварҳо барои давраи то соли 2026 изҳори қаноатмандӣ карда шуд. дар мулоқот зимни баррасии масоили амниятӣ дар минтақа ба вазъи мураккаби сиёсӣ ва гуманитарӣ дар Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бор дигар аз мавқеи устувори Тоҷикистон оид ба ҳалли қазияи Афғонистон андешаронӣ карда таъкид доштанд ки таъмини амнияти ин ҳамсояи кишвар омили муҳими суботи миллӣ ва тамоми минтақаро ташкил медиҳад. зарур шуморида шуд ки барои ҳалли мушкилоти сиёсӣ ва гуманитарӣ дар ин кишвар ҷомеаи ҷаҳон, давлатҳо ва созмонҳои бонуфуз аз қабили Созмони Милали Муттаҳид бояд бетараф набошанд. дар охири мулоқоту музокироти сатҳи олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз президенти ҷумҳурии Фаронса даъват ба амал оварданд ки дар вақти барояшон муносиб бо сафари ҷавобии расмӣ ба Тоҷикистон ташриф биёранд. дар саҳни ҳавлии қасри Елисей президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Фаронса муҳтарам Эммануэл Макрон дар назди доираи васеъи хабарнигорон бо изҳорот баромад карданд. Добрый день, дамы и господа. Я очень рад приветствовать сегодня в Париже
президента Таджикистана господина Эмомали Рахмона, находящегося с официальным визитом во Франции. Я уже имел удовольствие принимать вас, господин президент, в ноябре 2019 года, и самые теплые воспоминания связывают меня с этим моментом. Франция и Таджикистан скоро отметят 30-летие установления дипломатических отношений, которые развивались в духе доверия и все более тесного диалога по вопросам безопасности, а также экономического и культурного сотрудничества. Этот визит знаменует проходящаяся в Париже выставка, посвященная археологическому наследию под названием «Таджикистан. Страна золотоносных рек». Мы с господином президентом посетим вместе эту великолепную выставку сразу после нашей официальной встречи. Эта выставка показывает то, что Таджикистан является перекрестком тысячелетних цивилизаций, которые под влиянием Древней Персии, Древней Греции, буддизма породили на этой земле особый дух творческого созидания и очень богатой традиции. Эта выставка показывает коллективную работу таджикских и французских археологов и кураторов, и мы с гордостью представляем ее как наш общий проект. Эта выставка также демонстрирует публике, что это археологическое достояние, наше общее, достояние всего человечества, которое мы должны сохранить для последующих поколений. Мы проведем обстоятельный обмен мнениями с президентом Рахмоном по двусторонним отношениям и по состоянию в регионе Центральной Азии. Таджикистан имеет большую протяженность с Афганистаном. Сейчас это вызывает большую обеспокоенность. Во время этого официального визита мы сможем обстоятельно обсудить вопросы региональной безопасности в этот неопределенный период, сможем обсудить также конкретную помощь, которую может оказать Франция Таджикистану для стабилизации ситуации. Поэтому я бы хотел поприветствовать вашу роль, требования, которые вы представляете для того, чтобы изменившаяся ситуация в регионе стала максимальным фактором стабилизации и чтобы никаких компромиссов не было с группами террористов и никаких компромиссов в отношении защиты соблюдения прав женщин. Также мы бы хотели укрепить экономические отношения с Таджикистаном, и поэтому мы подготовили дорожную карту для развития экономических отношений на ближайшие 5 лет. Я очень рад, что мы сможем подписать эту дорожную карту во время официального визита президента Рахмона. Благодарю вас. Большое спасибо. Уважаемый господин президент, уважаемые представители средств массовой информации, прежде всего хотел бы выразить господину президенту нашу искреннюю признательность за официальное приглашение посетить с визитом Французскую республику. Нынешний свой визит мы рассматриваем в качестве еще одного примера близких и дружественных отношений между двумя странами. Запланировали в ходе нашего визита культурные мероприятия, считаем важными событиями в плане более широкого представления Таджикистана во Франции и Европе в целом. Таджикистан считает Францию своим важным, надежным и доверенным партнером в Европе. Эффективнее сотрудничество с ней занимает одно из приоритетных мест во внешней политике нашего государства, готовы к дальнейшему совместным шагам по укреплению и расширению таджикско-французских отношений, дружбы и сотрудничества. Сегодняшние встречи и переговоры представляют нам хорошую возможность для всестороннего рассмотрения ключевых аспектов дальнейшего развития наших многоплановых партнерских отношений. Также рассчитываем на подробное рассмотрение актуальных вопросов международной и региональной повесток дня с акцентом на проблемы безопасности и ситуацию в соседнем для нас Афганистане. Еще раз благодарю французскую сторону за теплый прием и гостеприимство, а дружеством народа Франции искренне желаю благополучия и процветания. Спасибо за внимание. Merci beaucoup, mesdames, messieurs. دیروز اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری فرانسه محترم امانوئل ماکرون در مراسم افتتاح نمایش نگاره‌های تاجیکستان تحت عنوان تاجیکستان کشوری دریاهای طلایی در آثارخانه گیمه جمهوری فرانسه اشتراک کردند.
این تدبیر در دایره تحکیم مناسبت‌های همکاری دو کشور در بخش فرهنگ راه‌اندازی گردیده، سهم بزرگی سران دولت‌ها در پیوند ساختن تمدن‌ها و مردمان میباشد. سروری دولت محترم امامعلی رحمان президент جمهوری فرانسه را به مراسم افتتاحی نمایشگاه نگاره‌های تاریخی تاجیکستان خیرمقدم گفتند. باید گفت که رابطه‌های فرهنگی تاجیکستان با فرانسه در برابر دیگر ساحه‌های همکاری بر پایه معیارهای بین‌المللی و اعتراف منفعت‌های همدیگر اساس یافته در حال رشد منتظم قرار دارند. در این رابطه پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان و پرزیدنت جمهوری فرانسه محترم امانوئل ماکرون برای سعی و تلاش و تشبس‌ها جهت رشد همه‌جانبه مناسبت‌های تاجیکستان و فرانسه و در این زمینه تشکیل گردیدن نمایشگاه امروزه عرض سپاس نمودند. اظهار اطمینان کرده شد که این رویداد بر راه‌اندازی رابطه‌ها بین آثارخانه‌های دو کشور و توسعه منبعی همکاری‌ها در این سمت مساعدت خواهد کرد. سران دولت‌ها محترم امامعلی رحمان و امانوئل ماکرون در نمایشگاه نگاره‌های تاجیکستان تحت عنوان تاجیکستان کشوری دریاهای طلایی با نگاره‌های نادر شناس شدند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با همتای خود امانوئل ماکرون تاریخ و تمدن ملت شرفمند تاجیک، سهم فرزندان برومند تاجیک در رشد تمدن بشری، موضوعهای تاریخی، دولتداری تاجیکان در عصرهای گوناگون و قدیمه بودن سرزمین گنجخیز تاجیکستان را معرفی کردند. مردمان فرانسه و دیگر کشورهای اروپا ضمن بازدید از این نمایشگاه امکان دارند با آثار دوره‌های انئالیت و برنجی شهرک سرزم باستانی که به فهرست میراث جهانی یونسکو شامل میباشد شناس گردند. باید گفت که برای معرفی تاریخ و تمدن بوی و قدیمه و صنعت نوتکرار ملت تاجیک در آثارخانه گیمی 211 عدد نگاره از آثارخانه ملی تاجیکستان و آثارخانه ملی باستانشناسی تاجیکستان دسترس گردید که توسط آنها تمام زیبایی‌های طبیعی و تاریخ نوتکرار خلق تاجیک به مردم فرانسه نشان داده می شود. برای معرفی شایسته دولت تاجیکان در آثارخانه نگاره‌ها و نوارها عاید به موضوعهای تاریخی و سیاحی تاجیکستان و ثروت نادر تاریخی و فرهنگی ملت تاجیک گذاشته شده است. خصوصیت خاص نمایشگاه در آن است که آثاری به معرض گذاشته شده از حدود امروزه جمهوری تاجیکستان بازیافت گردیدند. تا به امروز این بزرگترین نمایش تاجیکستان است که در قطعه اروپا به جهان غرب پیشکش می گردد. در شهر پاریژ استقبال رسمی اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان از طرف رئیس سنات فرانسه ژرار لارشه صورت گرفت. Vous ont été rendus par un détachement de la garde républicaine, composé de la musique de la gendarmerie, d'une section de fantassins et 2 escouades de la cavalerie. L'ensemble placé sous les ordres du capitaine Cosseron de la garde républicaine. روزی گذشته در دایره سفری رسمی در جمهوری فرانسه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس سنات این کشور ژرار لارشه ملاقات کردند. در جریان ملاقات مجموعه وسیع مسائل همکاری تاجیکستان و فرانسه از جمله در ساحه سیاسی و رابطه‌های بین پارلمانی بررسی کرده شد.
президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои пазироии самимӣ изҳори сипос карда фаронсаро шарики боэътимод ва ҷойгоҳи онро дар сиёсати хориҷии тоҷикистон муҳиму афзалиятнок маънидод намуданд. ҷонибҳо аз сатҳи имрӯзаи ҳамкориҳо изҳори қаноатмандӣ карда барои рушди минбаъдаи муносибатҳои дӯстӣ ва равобити барои ду кишвар судманд омодагии худро иброз доштанд. дар муносиботи ду кишвар ҳамкории байнипарлумонӣ мавқеи хоса дорад ва ҷоноб кардани фаъолияти гурӯҳи дӯстии Фаронса, Осиёи марказӣ ва робитаи байни вакилон ба эҷоди боварию эътимод, таҳкиму тавсеяи робитаҳои дуҷониба, инчунин заминаҳои ҳуқуқии онҳо мусоидат мекунад. таъкид гардид ки Тоҷикистон барои омӯзиши системаи пешрафтаи меъёрҳои парлумонӣ ва ҳуқуқии Франсия омода аст. ҷонибҳо бо қаноатмандӣ аз рушди бобарори муносибатҳои бисёрҷонибаи ҳамкорӣ, дурнамои робитаҳоро дар бахшҳои ояндадори сиёсӣ, иқтисодӣ, тиҷоратӣ, сармоягузорӣ ва фарҳангию гуманитарӣ баррасӣ намуданд. зимни мулоқот идомаи татбиқи лоиҳаҳои сармоягузории муштарак бо истифодаи таҷрибаи бои Фаронса ва истифодаи имкониятҳои ширкатҳои фаронсавӣ зарур шуморда шуд. дар самти ҳамкорӣ дар бахши маориф, фаъолияти босамари маркази фарҳангии Бактрия Бохтар ва барномаҳои Иттиҳоди Аврупо, Эразмус, Мундус ва Эразмус плюс махсус қайд гардид. ҷиҳати таъмини кадрҳои баландихтисос дар бахшҳои иқтисоди миллии Тоҷикистон, ҷудо кардани квотаҳо барои таҳсили шаҳрвандон дар муассисаҳои олии Фаронса ва таъсиси филиалҳои донишгоҳҳои бо нуфузи Фаронса дар Тоҷикистон зарур шуморда шуд. зимни баррасии масоили ҳамкории амниятии ҷонибҳо оид ба ҳалли қазияи Афғонистон, ҷалби таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳонӣ барои аз байн бурдани мушкилоти гуманитарӣ, дахолати ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ аз ҷумла Созмони Милали Муттаҳид андешаронӣ карданд. таъкид гардид ки Тоҷикистон бо доштани қисмати зиёди сарҳади давлатӣ бо Афғонистон барои таъмини амнияти минтақа ва ҳифзи сарҳадот, пурзур кардани иқтидори мудофиавии сарҳад, тадбирҳои судмандро амалӣ месозад. дар охири мулоқот президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз раиси Сенати Фаронса Жерар Ларше даъват ба амал оварданд ки ба Тоҷикистон ташриф оранд. имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалии сармоягузорӣ Душанбе Инвест 2021 баргузор гардид. дар ин тадбир дар баробари соҳибкорони ватанӣ, ҳамчунин сармоягузорону тоҷирони кишварҳои мухталифи дунё иштироку имкониятҳои ҳамкориро баррасӣ карданд. тафсилоти бештар дар гузориши навбатии барнома. Душанбе Инвест 2021 бештар аз 400 нафар соҳибкорону сармоягузоронро аз Амрико ва Аврупо, Ҳинду, Чин ва дигар мамолики олам дар пойтахти Тоҷикистон ҷамъ овард. майдони мусоид барои табодули муколама ва дарёфти шарикони нави рушд. тариқи онлайни раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ иштирокчиёнро ба тадбири мазкур хайромақдам гуфтанд. таъкид гардид ки фазои сармоягузории Тоҷикистон бахусус пойтахти он шаҳри Душанбе бо замату талошҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон мусоиду муносиб гардида давоми чанд соли охир шумораи онҳое ки дар бахшҳои гуногун мехоҳанд фаъолияти худро ба роҳ монанд афзоиш ёфтааст. раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба кори тадбири имрӯза барору комёбӣ таманно намуданд. мақсад аз баргузор намудани форуми мазкур ин беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ, пайдо намудани сармоягузорон бо мақсади маблағгузорӣ намудан ба соҳаҳои гуногуни алоҳидаи шаҳр, зиёд намудани ҷойҳои кори холӣ ва таъсис додани корхонаҳои муштарак гузаронида шуда истодааст. бояд қайд намуд ки дар форуми мазкур аз давлатҳои хориҷӣ сармоягузорон ҷалб гардиданд ки мақсади асосии онҳо ин таъсис додани корхонаҳои муштарак дар шаҳри Душанбе мебошад. дар ибтидои форум ҳамчунин муовини аввали сарвазири мамлакат Давлаталӣ Саид иштироку суханронӣ кард. иттилоъ дода шуд ки форуми имрӯза дар доираи татбиқи барномаи байнидавлатии иттиҳоди давлатҳои мустақил ва дар чорчӯби амалишавии тадбирҳои Душанбе пойтахти фарҳангии иттиҳод 2021 баргузор гардид. Душанбе Инвест 2021 имконияти мусоид барои ҷалби сармоягузории мустақими хориҷӣ ба соҳаҳои мухталифи иқтисодиёти шаҳр, муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ ва сайёҳии кишвар, рушди имкониятҳои соҳибкорӣ ва таҳкими имкониятҳои бародаршаҳрӣ маънидод карда шуд. бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ва талошу ҳамгироиҳои муҳтарам раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ имрӯз як чорабинии
дар сатҳи байналмилалӣ баргузор гардида истааст ки сармоягузорони дохилӣ ва хориҷӣ буданд ки бо вазорату кумитаҳо битуби яъне гуфтугӯи озод карданд ва чи саволҳое ки барои ворид намудани сармоя ва дастгирии соҳибкорон буд байни соҳибкорон, сармоягузорон ва мақомоти шаҳр ва ҷумҳурӣ баргузор гардид. воқеан ҳам тоҷикистон бо имкониятҳои бахшҳои гуногун, иқтидорҳои бузурги гидроэнергетикӣ ва бо ҷойгиршавии мусоиди ҷуғрофии худ барои соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ фазои мусоиди додугирӣ ва таъсиси коргоҳу корхонаҳои муштаракро фароҳам овардааст. илова бар ин таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати мамлакат нисбат ба сармоягузорону ҷорисозии имтиёзҳои гуногун бахши сармоягузориро дар кишвар рушд додааст. бо назардошти зарфиятҳои дохилии форуми имрӯза дар 5 самт аз ҷумла роҳу нақлиёт, рушди саноат, густариши содирот, энергетика ва ҳунарҳои мардумӣ роҳандозӣ шуд то меҳмонон дар ин бахшҳо тавонанд шарикони боэътимодро дарёфту шартномаҳои нави ҳамкориро ба имзо расонанд. таъсиси як фазои хуб оид ба сармоягузорони хориҷӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон таи солҳои охир якчанд қарор, якчанд санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки дар он кафолатҳои имтиёзое ки бешумуре ки барои сармоягузорони хориҷӣ муҳайё кардааст, ин пеш аз ҳама ҷиҳати ҷалби сармояи хориҷӣ як заминаи муосирро фароҳам оварда шудааст. бояд қайд кард ки дар чорчӯби тадбири мазкур ҳамчунин ярмаркаи байналмилалии Universal Tajikistan 2021 низ гузаронида шуд ки дар он моло маҳсулоти ватанӣ барои иштирокчиён аз кишварҳои гуногуни олам манзур гардид. яъне бо истифода аз тамоми имконотҳо, иқтидору фазои сармоягузорӣ дар тамоми бахшҳо барои онҳое ки ба Тоҷикистон омадаанд муаррифӣ карда шуд. дар ниҳояти тадбири имрӯза мулоқоти як ба яки соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ роҳандозӣ гардид то барои густариши минбаъдаи ҳамкории онҳо тавонанд бештар нақшаву ҳадафҳояшонро баррасиву таҳлил намоянд.